Внимание, вопрос. Агар бести фикр кунӣ, ақла да туғрӣ намегира. Нигоҳ, ҳами гов ба русӣ корова мешава, не? Баъд чӣ бада маҳсулотое, ки ба гӯшти гов тайёр шидагиай, говядина навистагиай, коровина навистагӣ нестаю, говядина навистагиай? Шӯхӣ шӯхиу гӯш кунем, ман рекламама кунам. Охӣ, нигоҳ ку, рейсҳои мо рӯзи 12-ум да, хайр, рӯзи 12-ум рейсмон пур шудага ҷош. Рӯзи 16-ум да рейс дорем, рӯзи 27-ум да рейс дорем, рӯзи 6-уми январ да рейс дорем, рӯзи 9-уми январ да рейс дорем, рӯзи 17-уми январ да рейс дорем, рӯзи 23-юми январ да рейс дорем, рӯзи 31-уми январ да рейс дорем, рӯзи 4-уми феврал да рейс дорем, рӯзи 15-уми феврал да рейс дорем. Бо рӯзи 15-ум да бо як рейс дига дорем, дута рейс дорем рӯзи 15-ум да. Хулоса, нигоҳ кун, бо рӯзи 17-ум да рейс дорем, бо рӯзи 17-ум да ду рейс дига рӯзи 17-ум да дорем, баъд як рейс дига рӯзи 3-юми марта дорем. Ба ҳамаи охирон мо рейсмон рӯзи 3-юми мартай. Нигоҳ кунед нархҳои мо, бародарои азиз. Нархи 14 рӯзамон 1300 долларай, моҳи шарифи Рамазона нархмон 1800 долларай, бе питания. Тамоми шароитош ҳамаш қоидавӣ, фақат питание надора. Моҳи шарифи Рамазонда нархш 1800 доллар, 41 рӯзай. Моҳи шарифи Рамазон 41 рӯзай. 14 рӯзаомон 1300 долларӣ. Пурра маълумотҳоро дар рӯи экран мемонам, бо то охирша тамошо кунед, гӯш кунед, ҳамаш ҳастай. Ман хе гузарондан мегирам, ҳар як числаро рекламача бори карагем, хеле картинка тайёр карагем, дар рӯи экран мондан мегирам. То охира тамошо кунед, ҳама нархҳо дар ҳамҷа аст. Рақамҳои телефонии боварии ширката дар рӯи экран мемонам ва инчунин инстаграми ширкати мо. Хоб, Рамазон Тур инстаграма дар описание мемонам, отметить мекунам. Дуроин, дар инстаграми мо подписаться кунед. Подписчикомон як 10 000 шава, иншааллоҳ, ки як сюрпризи номери як интизора, ки хеле сюрпризи оли ягон блогер караги нест. Ждать кунен, 10 000 подписчик кунен, сюрприз насибиятад меша. Омадани шумо бо даъвати Аллоҳ аст. Рамазон Тур танҳо сабаб мешавад, халос.